ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз. Хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам АЛИАКБАР. Бигзор ин навор ҳамчун ибрат қабул карда шавад. Албатта ки фикр мекунам нафароне мешавад ки мегӯяд бояд хайр кунӣ, хайрта намоиш надиҳӣ. Дуову илтиҷо мекунем ки ин вабои коронавирусро ҳарчи зудтар аввалан аз ватани мо ва баъдан аз курраи замин дур созад. ба тамоми нафароне ки ҷон доданд аз Аллоҳ таоло талаби мағфират дорем ва онҳое ки мубталои ин беморӣ ҳастанд шифои комил металабем. ҳар кас бо як иқдоме баҳри ҳифзи саломатии ҷомеа камар баста истоданд. ҳар як шахс бо қудрати тавоноии хеш, яке бо молу дигаре бо дуо. банда низ бо қувваи заифи худам барои безараргардонии кӯчаҳо ва хонаҳо дастгоҳи дорупошие харидорӣ карда бародарамро барои анҷоми ин кори хайр хоҳиш намудам. ҳамзамон ба якчанд оила доруҳои аввалиндараҷаро барои ризогии Аллоҳ таоло тақсим намудем. ба ҳама он бародароне ки ба мардум ҳиммати худро мегузоранд дуои нек мекунем ки дар саломатӣ ва баракат дар фаъолияташон доимӣ бодад. каме ҳам бошад, аввалан аз даргоҳи худованд шукр мекунем ки ин қадар аз дасти ма омада бошад, ҳамин кора карда бошум ва як фоидаи ма расида бошад. хуш ба ҳоли ман. танҳо кӯчаи худмон не, балки барои тамоми кӯчаҳои ноҳияи фархор ин дастгоҳи дорупошие ки мисол харидорӣ кардагем метавонед ки шумо ҳам истифода барен. меравад хоҳ хонаҳои шумо, хоҳ кӯчаҳои шуморо дору мепошад. иншоалло ки ройгон аст, ягон чиз талаб намекунад. ҳар чизе ки мекунем, ҳар чизе ки хайр мекунем, худованд хайрона қабул кунад. аввал худо ва баъдан бо дастгирии шумо мешавад, чунки шумо тамошо мекунеду мисол моро дастгирӣ мекунед ва албатта ки ин ҳам як кори хайр аз тарафи мо мешавад ҳама вақт иншоалло. боз нақшаҳо зиёд аст дар оянда. дастгирии шумо танҳо обуна шудан дар ҳамин канал, лайк гузоштан ва видеоро дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. ин дастгирии мо мешавад ва албатта ки боз нақшаҳои хуб ва хайрҳои зиёд аз тарафи мо мешавад. мо ягон карта намегузорем, танҳо бачени зурасти худам иншоалло ки хайр мекунам. Покупка кави, дамбандак, халтача кави намарава, КУМАКИ, номошо навистагӣ дар он шуд. نه سر گفتم نه پا گفتم، نه سر گفتم نه پا گفتم، نه جان گفتم نه تن گفتم، نه جان گفتم نه تن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم. هزاران بار ما گفتم کسی هم دل نشد، اما کسی هم دل نشد، اما جهان زیدی من شورید اگر یک بار من گفتم، اگر یک بار من گفتم و آیان دل نهادم دیدم و دل بر عیان بستم، به غربت از وطن گفتم، به خلوت انجمن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.